шавҳар кадом хислатҳоро набояд дошта бошад? дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. бисёр шавҳарон ҳамсарони худро ба таври лозима намефаҳманд ва ташвишу мушкилиҳоеро ки ҳамсаронашон ҳангоми тамоми рӯзро дар гирдоби беохири корҳои хона гузаронидан ба онҳо рӯбарӯ мешаванд, мисли он ки дар маҳбас бошанд, ба андозаи даркорӣ тасаввур намекунанд. шавҳарон аксар вақт бо қавоқи андохта ба хона омада ба оилаи худ эҳсоси шодию нишод намеоранд. агар хӯрок сари вақт омода набошад, он гоҳ завҷаи хаста ки аксар вақт вазифаи катбону, доя ва пешхизматро худаш танҳо ба зиммаи худ мегирад, таънаю маломат мешунавад. шавҳари серталаб метавонад лутфу меҳрубонӣ нишон дода, кӯдакро аз дасти ҳамсари хастааш бигирад ва ба ӯ имконияти зудтар омода намудани дастархону сер кардани оилаи худро бидиҳад. вале агар кӯдак дар дасти падар беқарорию нооромӣ мекунад, пас падар нигоҳубину ором кардани ӯро вазифаи худ намеҳисобад. шавҳар як лаҳза ором намешавад, то дар бораи он андеша кунад, ки модар аз боиси инҷиқии кӯдак бо чӣ қадар мушкилиҳо дучор мегардад. балки бесаброна хитоб мекунад: эй занак, фарзандатро бигир. магар ин кӯдак фарзанди ӯ ҳам нест? магар қарзи падарию табиӣ ба виҷдони ӯ пурсаброна ба зимма гирифтани бори тарбияи фарзандашро амр намедиҳад? насиҳат ба шавҳари сахтгиру омир. завҷаи шумо хеле хушбахттар мебуд, агар шумо фикр намекардед ки ба сабаби шавҳар ва падар буданатон дар оилаи худ қудрати мутлақро дороед. рафтори шумо нишон медиҳад ки шумо мақоми хуҷаини хонаи худ буданро нодуруст мефаҳмед. шумо асабонию омиру худком ҳастед ва аксар вақт оқилу дурандеш нестед. аз ин рӯ дар чунин ҳолатҳо рафтору кирдори худро чӣ гунае ки баҳо надиҳед, онҳоро нисбат ба завҷа ва фарзандони шумо мантиқӣ номидан мумкин нест. он чизе ки шумо сахт ба он ниёз доред, ин муҳаббат ва сабр аст. шумо мувофиқи роҳи ҳозираи худ амал намуда, ба ҷои он ки хуҷаини хонаи худ бошед, ба ҳокиме табдил меёбед ки аз дасташ танҳо зулм кардану азоб додан меояд. шавҳарони хашмгину ғурғуркунанда, шавҳарони азиз, ба ҳамсарони худ имконияти зиндагии хушбахтона доштанро фароҳам оваред. шумо баъзан ниҳоят худпараст мешавед, то суханони илҳомбахшро ба аъзои оилаи худ, бахусус ба завҷаи худ ки бояд дӯсташ доред ва эҳтиромаш кунед, бигӯед. шумо бадқавоқ, омир ва фармонфармо ҳастед. суханони шумо аксаран талху нешдор ҳастанду захмое мегузоранд ки шумо кӯшиши шифо доданашро наменамоед. шумо талоши нарм сохтани рӯҳи худ ва иқрор шудани хатоҳо ва узр хостанро намекунед. шавҳар ва падаре ки бадқавоқ, худпараст ва омир аст, на танҳо худашро бадбахт месозад, балки зиндагии аъзои оилаашро низ тираю тор мегардонад. завҷаи ӯ ғамзада ва носолим аст. фарзандон ба сабаби феъли бади ӯ хашмгин ба воя мерасанд. ӯ дер ё зуд самари чунин муносибати худро ба оилааш мечашад. шавҳарон бояд лоиқи муҳаббат ва лутфу меҳр бошанд. агар шавҳар нисбати ҳамсари худ худсару золим, серталабу танқидгар бошад, он гоҳ ӯ наметавонад эҳтиром ва дилбастагии вайро ба даст биёрад ва муносибатҳои оилавӣ нафратангез мегарданд. зан наметавонад шавҳари худро дӯст бидорад, зеро ӯ намехоҳад дӯсти неки вай бошад. шавҳарон бояд ғамхор, бодиққат, содиқ ва дилсӯз бошанд. онҳо бояд муҳаббат ва дилсӯзӣ нишон диҳанд. агар шавҳар хислати наҷиб, қалби пок, ақли олӣ дошта бошад, ки инро бояд ҳар марди худро эҳтиром кунанда соҳиб бошад, он гоҳ муносибатҳои оилавии худро саодатманд мегардонад. шавҳар талоши саломатии ҳамсари худ ва рӯҳбаланд намудани ӯро мекунад. ӯ кӯшиши гуфтани суханони тасаллибахшро мекунад, то дар муҳити оила
фазои оромию муҳаббатро ҳукмрон гардонад.